Салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи витамини Е, хосиятҳои фоиданокии он ва хусусан фоидаи он ба дил ва рагҳои хунгардро ба шумо маълумот диҳам. Витамини Е ин витамини равғанҳалшаванда ё ин ки жирорастварими витамин мебошад. Витамини Еро бисёртар дар косметология истифода мебаранд. Барои беҳтар кардани ҳолати мӯйҳо, барои нест кардани доғи рӯй, кам кардани оринҷакҳо истифода мебаранд. Вале дар асл бошад, витамини Е боз хусиятҳои дигар низ дорад. Витамини Е иммунитетро баланд мекунад, организми моро аз вирусҳо муҳофизат мекунад, майнаи сарро аз пиршавии бармаҳал ё ин ки болезн Альцгеймера муҳофизат мекунад, биноиши чашмро беҳтар мекунад, мушакҳоро ба қувват мекунад. Инчунин мушакҳои дилро ба қувват мекунад, кори дилро беҳтар мекунад, кашишхӯрии дилро нақстар мекунад, рагҳои дилро мустаҳкам мекунад. Холестеринро дар хун кам мекунад ва намегузорад ки ҳамон холестериновые бляшки дар рагҳои хунгард ҷамъ шаванд ва гардиши хунро беҳтар мегардонанд. Витамини Еро мо ҳар рӯз бисёр истифода мебарем, вале ҳолатҳое мешавад ки организми мо ҳамон витамини Еро ҳал намекунад. Аз ин рӯ дар баъзе шахсҳо дефитсити витамини Е дида мешавад. Аз ин рӯ ҳангоми дефитсити витамини Е будан, шумо бояд аввал кори узвҳои ҳозимаро, яъне кори узвҳои меъдаи рӯдаро беҳтар гардонед. Ҳангоме ки шахс илтиҳоби ғадди зери меъда дорад ва ё ин ки илтиҳоби талхадон дорад, дар он ҳолат метавонад дар ин шахсҳо дефитсит витамини Е дида шавад, чунки узви шумо наметавонад ҳамин витамини Еро нақс ҳал кунад. Дар кадом маҳсулотҳо бисёртар витамини Е дида мешавад? Витамини Е бисёртар дар гандум, кабутӣ, авокадо, бодум, чормағз, писта, равғани растанӣ дида мешавад. Аз ин рӯ ин маҳсулотҳоро шумо бояд бисёртар ба ратсиони худ ворид намояд. Дар кадом ҳолат передозировкаи витамини Е дида мешавад ё ин ки аз ҳад зиёд дар организм будани витамини Е дида мешавад. Дар ҳоле ки агар шумо дар як шиштан 1 кило бодом ё ин ки 1 кило писта ва ё ин ки 1 литр равғанро якҷоя истеъмол кунед, дар он ҳолат передозировкаи витамини Е дида мешавад. Вале аз хотир набароед ки бо вуҷуди фоиданок будани витамини Е, агар дар организми шумо аз ҳад зиёд ин витамин бошад, он зарари худро мерасонад. Дар баъзе ҳолатҳо метавонад дарди устухонҳоро ба вуҷуд биёрад ва баъзе ҳолатҳо метавонад саратонро ба вуҷуд биёрад. Ба ғайр дар чунин маҳсулотҳо будани витамини Е, инчунин витамини Еро дар дорухонаҳо низ мефурӯшанд ба таври дору. Витамини Е ки дар дорухонаҳо мефурӯшанд, шумо онро метавонед дар як рӯз якдонагӣ 2 бор истеъмол кунед. Ҳамагӣ 1 моҳ истеъмол мекунед, 3 моҳ дам мегиред. Агар ҳамаи ҳамин рекомендатсияҳоро шумо дуруст истифода баред ва ё ин ки ҳамаи витаминҳоро шумо дуруст истеъмол кунед, дозировкаи муайян кардӣ, ягон хел зарари он ба организми шумо намерасад. Баръакс фоидаи зиёд меорад. Умедворам ки навор ба шумо писанд омад. Саломат бошед.